ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо ман ба магазин омадам барои харидорӣ кардани тӯҳфаҳои солинавӣ ба кӯдакон. барои кӯдако сару либос гирифтам ва ба ҳамаашон барои соли нав яктогии игрушка заказ кардам дар ҳамин магазини дочки синочки. тӯҳфаҳои заказкардагиамро пеш аз соли нав мебинед, дар влогҳо нишон медиҳам. ҳоло бошад дар влоги имрӯза сару либосашонро мебинед. як тоги ба ҳамаашон курта гирифтам ва барои писарбачаҳоям костюм гирифтам. костюм хайр ҳама ин хел чизҳоро доштану хостам ягон чизи свежӣ гирам. ҳамин хел хоҳарону модарони азиз, пеш аз соли нав дар ҳамаи магазинҳо аксия рафта истодааст. нархҳои бисёр дастрас ва онҳое ки фарзанди бисёр доранд, серфарзанд ҳастанд монанди ман, метавонед дар ҳамин магазинҳо бо воситаи интернет харидорӣ кунед, заказ кунед. аз 3000 боло заказ кунед, доставкашон бепул аст. масалан, вақте ки ман харидҳоямро навор мекунам, хоҳарон менависанд ки дар шаҳри мо ин хел магазин нест ё ки дуртар аз мо, метавонед бо воситаи интернет харидорӣ кунед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорам ки лайк монед, то ки канали мо каме пеш равад. ташаккури зиёд ба комментарияҳои хубатон, ба дуоҳои некатон. аз якояки шумо миннатдор ҳастам. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. اختری بختم ز تو
یادمت نیست بازو که دل من از هجر تو خون است استاره بختم هر لحظه نگون است هر لحظه نگون است بازو که دل من از هجر تو خون است استاره بختم هر لحظه نگون است هر لحظه نگون است پرنده ها رفتن پرنده های مسافر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر منم غریب مسافر غمی تو میکندم پیر بماندم من تن تنها در این وای رانه دلگیر بماندم من تن تنها در این وای رانه دلگیر عزیز من نمیایی به سوی لانه تقدیر دوستانی عزیز، انا در اینجا باشد ما از ترگوی центр برآمدیم. به خانه روان شده ایستادیم. در خانه به شمایان ابزار میکنم. مرحمت تماشا کنید. تماشابینان عزیز، انا در اینجا ما به خانه آمدیم. حاضر خریدهای کردگیم رو به شما ابزار میکنم. مرحمت تماشا کنید. در اینجا کورتا برای دخترک‌ها، برای ملیکا، لیزا و маша. Ана Михел дар магазини дочки синочки акция рафта истодааст. Ба ҳамаи ин куртаҳо 50% скидка рафта истодааст. Бо скидка харидорӣ кардам. Мам, тогда если я купаю, поделюсь. Хорошо, сейчас подожди, давай. Купаю сладости съем только на. Только там остался чуть-чуть. Возьми. دوستانی عزیز، انا در اینجا باشد. انا این کуртка رو برای مادرم خریداری کردم. کурткаи стёганый мегӯянд аз магазини ин сити бо акция размераш XL 54 ба 54 меравад. ин XL нархаш 5600-5599 буд. 2799 шудааст. 2800 гӯем. 50% скидка кати харидорӣ кардам. бениҳоят курткаи сабук, сифаташ беҳад хуб аст. ҳам барои модарам дарозиаш то аз зону пасттар аст. ҳозир ана замокҳояш бениҳоят маҳкам карданаш осон аст. ана ин хел тамошобинони азиз, остинҳояш ин хел манжет дорад. бениҳоят сифаташ ба ман маъқул шуд. барои модарам тӯҳфа аз номи ман. ана ҳамин хел. шумо низ агар дар шаҳрҳое ки шумо зиндагӣ мекунед магазини ин сити бошад, метавонед ё ки бо воситаи интернет заказ кунед, харидорӣ кунед. ҳамаи размеру расцветкаҳои сиёҳ ва зелёне ментоловый расцветка дорад. боз аз размери калонаш ана ҳамин XL як дона мондагӣ будааст. барои ҳамин ман аз ҳамин цвет харидорӣ кардам. ана дарозиашро бинед. ана ин хел аз зону пасттар аст. ин барои модарам, ҳозир боз барои кӯдако.
тамошобинон, ана ин бошад барои Ҳасан Ҳусейн ва Лёня. Ана ми хел худам комплект подбирать кардам. Ҳозир штативро рост мекунам. Ана ин хел ҳозир мепӯшанд бачаҳо, мебинед материалашон 100% хлопак, пахта. Тамошобинон, ана дар ин ҷо бошад барои Ҳасан Ҳусейн ва Лёня 3 то шим гирифтам. Размерашон 128, як хел гирифтам ки барои Ҳасан Ҳусейн камтар, чтобы соли оянда пӯшанд, барои соли оянда пӯшидан, ба 1 сентябр пӯшидан. Лёня бошад ҳозир мепӯшад. Сифаташон хайр нормал мешавад. Аз магазини Сенсей харидорӣ кардам. 128, нархаш 500 рубл. лекин шимҳо беҳад ба ман маъқул шуд. ҳозир кӯдако либосшонро пӯшидан, ба шумо нишон медиҳем. баъд тамошобинон, ба ана ин хел брюки джинс, дарунаш флисавӣ, дар Глория джинс аксия рафта истодааст. Нархаш 449 рубл ба фикрам. бениҳоят сифаташ хуб аст. ана ҳамин ба вақте ки баҳор сар мешавад, ҳамон вақт. баъд ана ин хел перчатка, кати шапка барои Малика гирифтам. Ин ҳам барои саршавии баҳор. Сифаташ ҳам хайр мешавад, нормальне. Нархаш 179 рубл. ана ҳамин перчаткаш кати комплект кардам. Дар ин ҷо бошад фарзандои калонӣ доранд. Ласина, неки Малика ва Лиза надоштанд. Барои Малика ва Лиза, ана инро барои Лиза гирифтам. бениҳоят сифаташ ба ман маъқул шуд. Аз Глория гирифтам, 300 рубли бо аксия. Рост размераш 122-128, 6-8 сола, какрас барои Лиза. Сифаташро бинед, бениҳоят хуб аст. баъд ана аз ин гирифтам барои Лиза. ин ҳам 299 рубл, 128. хайр Лизаи мо майдаяк аст, мешавад барои дар даруни хона пӯшидан. беҳад сифаташ хуб. ана ҳамин буд, дӯстони азиз, хариди имрӯзаи мо. ин наски барои Настинка наски гирифтам. ана ҳамин буд дӯстон. Боз барои худам як куртка гирифтам. инро ҳам аз магазини Инсити гирифтам. цвети сиёҳ. ман пештар ин курткаро дидагӣ будам, леки қимат буд. Нархаш бениҳоят қимат буд. дилам нашуд барои харидан бо нархи хел қимат. баъд ана насиб будааст. имрӯз дароям ба Инсити аксия рафта истодааст. ана ин хел, дӯстони азиз, инро бо шарфи ягон хел цветной мепӯшед. Куртка тамоман мекушод бо ягон намуд шарфи. Настюша, иди принеси мой зелёный шарф или розовый с цветами. Дар камераи хел сиёҳ метобаду, неки сиёҳи беҳад сиёҳи цвети хушрӯй аст. ана инро ҳам бо 2800 рубл гирифтам. Размер элка. фасонаш ана ин хел оверсайз. бениҳоят сифаташ ба ман маъқул шуд. дарозияш Ҳасан Ҳусейн, дарозияш то зону. ана тамошобинон, ҳозир бо шарф ана ин тарз мешавад. бинед чӣ хел цветаш аҷоиб кушод. цвети сиёҳ кушод. ана ин хел шарф кати мепӯшам. ана ин хел мешавад. ана ин хел, дӯстони азиз, харидҳои имрӯзаи мо буд. тамошобинон, ана бачаҳои ман либоси навашонро пӯшидан. Настинка намерасад. Настинка дар назди ман шитааст. ана ин хел, дӯстони азиз, ана ин спортивни шими Лёня камтарак як размер бояд калонтар гирам буд. хайр ҳеҷ гап не. ман фикр кардам ки аз Ҳасан Ҳусейн як размер калон мегирам мешавад. Не, бояд 2 размер калон гирам буд. хайр майлаш. Маликуш, встань прямо. Встань. Звездочку покажи. Звездочку покажи. Вот так вот. ана Михаил, дӯстони азиз, ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. дар ҳамин ҷо влоги мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, помашите, дар паноҳи худованд бошед.